салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. субҳи имрӯз раиси ҷумҳурии Эмомалӣ Раҳмон ҳамроҳ бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бинои замонавии муассисаи давлатии таълимӣ литсеи номери 3 барои хонандагони болайқаёти шаҳри Душанберо дар кӯчаи Маҳмадулло Холовӣ, ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ пойтахт ифтитоҳ кард. Эмомалӣ Раҳмон бо шароити нави таҳсил дар ин муассиса шинос шуда, бо муҳассилону омӯзгорон суҳбати самимӣ анҷом дод. муассисаи давлатии таълимӣ литсеи номери 3 барои хонандагони болайқаёти шаҳри Душанбе дар доираи омодагиҳо ба 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон аз ҳисоби буҷети шаҳри Душанбе маблағгузорӣ ва бунёд гардида барои 1200 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст. иншооти нав дар заминаи гимназияи номери 53 ба номи Муҳаббат Маҳмудова бунёд карда шудааст. манбаъ ёддаст шудааст, ки корҳои сохтмонии ин муассисаи таълимӣ 3 майи соли 2018 оғоз гардида буд. иншооти мазкур дар рӯзҳои таҷлил аз 28-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ва оғози соли нави хонишӣ 2019-2020 бо сатҳу сифати баланд ба истифода дода шуд. пас аз ифтитоҳи иншоот, президент Эмомалӣ Раҳмон дар толори барҳавоии он бо хонандагони омӯзгорон ва аҳли маорифи пойтахт мулоқот намуда, онҳоро бо 28-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ва соли нави хонишӣ 2019-2020 табрику таҳният гуфтанд. сарвари давлат зимни суханронӣ гуфт, барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таълимӣ ва муҳайё намудани имконоти муосирии илмомӯзӣ, насли навраси кишвар имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёди садҳо муассисаҳои таълимӣ бо назардошти талаботи замонавӣ идома дорад ва то ҷашни 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон бештари онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. раҳмат ба шумо барои тамошо кардагиатон ва албатта ба комментария нависед. Тоҷикистон ҳар рӯз шукуфта истоданд, мана боз як литсеи нав кушоданд. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед.